дар нисфи рӯзе ки дамои ҳаво ба 30 дараҷа мерасад, назди маркази ваксиназанӣ серодам аст. баъзеҳо худро аз офтоби сӯзон зери девор пинҳон кардаанд, бархеҳо зери чатр. ҳамаи онҳо дар даст зарфи об доранд. фариз бо дидани навбатпоии тӯлонӣ ва баъди суҳбат бо пулис ба хулосае омад ки имрӯз ба гирифтани ваксина комёб намешавад. ман дар қаҳвахона кор мекунам ва ҳамарӯза бо нафарони зиёд дар тамос ҳастам. бинобар ин бояд ваксина бигирам, вале ба ман гуфтанд мунтазир шудан фоида надорад, зеро беш аз 1000 нафар дар навбат истодаанд. ман ночор аз роҳам баргаштам. фариз 3 сол боз дар Маскав зиндагӣ мекунад ва дар факултаи ҳуқуқшиносӣ мехонад. барои пешбурди зиндагӣ дар қаҳвахона ҳам кор мекунад. чанде пеш ба ӯ кори навро пешниҳод намуданд, аммо гуфтанд қабл аз ин бояд ваксина бигирад. вале корфармои оянда сарфи назар аз ваъдаҳои мақомоти Маскав барои гирифтани м ҳеҷ кӯмакӣ накард. ҳар саҳар барвақт омада навбат гирифтан лозим. дигар роҳе надорад. дар Маскав муҳоҷирон имкон доранд дар Сахрова ва бозори Садовод эм бигиранд. муҳоҷирон барои расидан ба ин марказҳо чанд соатро сарф мекунанд. раёсати тандурустии Маскав эълон кард ки моякӯбии муҳоҷирон дар асоси дархости корфармоён сурат мегирад. ин марказҳо дар як рӯз имкони ба ваксина фаро гирифтани то 2000 нафарро доранд. нархи ваксина 1300 рубл муқаррар шуда, шаҳрванди хориҷӣ бояд бо худ шиноснома ва патент дошта бошад. ба гуфтаи мақомоти рус, пули ваксинаро корфармо месупорад. корфармо вақти муносибро бо маркази ваксинзанӣ ҳамоҳанг карда, рӯйхати коргаронашро пешниҳод мекунад. сипас дар вақти таъиншуда ба автобус кормандонро ба марказ меорад. ба ҳисоби миёна дар як соат аз 100 то 130 нафар эм карда мешавад. дохили маркази ваксинагирӣ замонавӣ ва дорои ҳамаи шароит аст, вале дар беруни он довталабони эмгирӣ соатҳо дар рӯи замин нишаставу мунтазири расидани навбаташон мебошанд. ҳуқуқшинос Валентина Чупик мегӯяд, бо фароҳам овардани чунин шароит мақомоти рус бори дигар муносибати худро ба шаҳрвандони хориҷӣ нишон доданд. албатта имкон дошт ки муҳоҷирон бо пардохти ҳамон 1300 рубл дар дилхоҳ маркази ваксинагирӣ дар гӯшаву канори кишвар моякӯбӣ шаванд, то ин ки вазъияте ки ҳоло дар Сахарова вуҷуд дорад ба амал намеомад. он чизеро ки онҳо фикр карда баромаданд аслан ба ваксинагирӣ марбут набуда, ба тамаъҷӯиву коррупсия, пас задани шаъни одамон ва ба вуҷуд овардани хатари эпидемиологӣ рабт мегирад. ба Фариз пешниҳод карданд ки соати 4 субҳи фардо ба марказ биёяд. дар ин вақт навбатгирии муҳоҷирон оғоз меёбад. дар айни замон барои ӯ як роҳи дигар ва аммо ғайриқонуниву гаронтари ваксинагириро машварат доданд. ба ман пешниҳод карданд ки 2000 рубл бидиҳам ва бенавбат ваксина мегирам. яъне дар маҷмӯъ ман бояд 3300 рубл. тибқи омори расмӣ дар Маскав ба таври доимӣ 1 миллион муҳоҷир қарор доранд. бо шароити феълӣ барои эмгузаронии онҳо ҳадди аққал 1 сол лозим аст. рӯзи 7 июл шаҳрдори Маскав дар майдони Лужникӣ як маркази дигари ваксинагириро барои муҳоҷирон боз кард ки гуфта мешавад бузургтарин дар ҷаҳон аст.